салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтарако навори имрӯза аз духтарако аз хона дар бузургкоронӣ мағоза доштан. духтарако ҳозир ба хотири ремонт таъмир кардан мағозашон маҳкам кардаген, хулоса борошон даставка катишдаге касра духтарако купальник либоси тобистона духтари бачагӣ навараждиёни ҳама намудаш ҳаста. духтаро даставка дар кора марҳамат ватсапиро экран дада нависен. не платьячо духтарако 200 сомон буд, ҳозир аксия када арзон кадаген хебеҳай духтаро ҳозир чанд сомона? 100 сомона, як баробар арзон 100 сомон духтаро. платьяш беҳад хушрӯй тоза туркия оригиналай духтаро. мана чизи турки худаш аллакай ба як нигоҳ маълумай. иш 180 сомон буд, ҳозир чанд сомон шудаге? 90 сомон духтаро. дидем хеле аксия кам вақто меша. иҷода расветкоша нишон метим. ай ҳамаш духтарако размера чандо чандая меордаги ма аяк то 3 солара размер доранд духтаро. барои размеро бе ташвиш пурсидан гирен. ин як кабинен чихи хушрӯча юбкача кати куртачашай духтарако. ирам аҷоибот фасонак. нархи пешна 150 100 сомон не 100 сомон кадаген духтаро. ина сафедаш бо сурхош 250 буда, ҳозир 100 сомон 100 сомон кадаги аҷоибот качествовай духтаро. уже худаш дар ами видео маълуме ки чизи тоза турецкий. ҳозир ма расветкои ҳамаам чизро нишон метиҳам. нигоҳ кунен. да 100 сомон ки хеле кача мете джинсак дора, бони киртачара дора духтарако. нархи пешна 180 сомони бу бачаги розмер нишон метиҳам. ина духтаро чизи 250 сомара 150 280 чиз будай духтарако. ҳозир 150 сомон кадаге джинсак дорад, манжедор, куртача дорад духтарако. тройка будай духтаро. инҷа бояд футболкача дига доштем, ман дидам. анирам духтаро аҷоибот качество куртача тройкай футболкача иям ҳам нарх 420 пешна. ҳозир 300 сомон кадаген чизи 420 сомон ара духтаро. тоза турецки. инерам тройкай духтаро. курта дорад, футболкача дорад духтарако. чанд сомонай? нархи пешнаш 420 сомонай. 300 350 сомон духтаро. 300 иш 350 сомон 200 сомон шуда. джинсак дорад духтаро. иям тройка ремен дорад. ина футболкачаш ба костюмча дорад бо 150 сомон духтаро. нархи пешна 220 сомон будаге. бикин тройка чай футболкача дорад, костюмча дорад, брюкчаи джинси тоза дорад. нигоҳ кунед. иноям разверош ҳаст духтаро. нархи пешна 300 сомон, ҳозир 200 сомон духтаро. тройка брюки джинс кати курта летни джинсай духтарако. ё ҳамаш ягончи зимни вариант нестай духтаро. 460 сомон чиз духтарако. уже подростковый меша 7 сола ҳа подростковый меша. ҳозир ай 460 300 сомони кадаген духтаро. иям тройкай брюки джинси летни вариант ай духтарако. ина кабинетчи хушрӯча 180 сомон нархи пешна бо ҳозир 90 сомон шудаген. нигоҳ кунед 90 сомон кати шляпачаш. даставка ҳаст духтаро. нашод даставка бепарво бинависен. шаҳрҳои россия ҳам даставка мекунем духтаро. даставка то шаҳрҳои россия то аэропортай. нашод даставка ҳамаш ватсапда менависен. 420 сомон буд духтаро. 300 сомон кадаги. нигоҳ кунед. платьяча кати костюмчаш бо сумкачаш ҳастай духтарако. неш духтаро 420 сомон будаге. ҳозир 250 сомон кадагиан костюмча дорад духтаро. фатачашай короче ременчаш духтаракои панамоя бинен. ҳам духтари доран ҳам бачагӣ доран. нархошон духтаро ай 25 сомон сар мешад то 50 сомона. як дунё расветка дора. неқайша нишон метиҳам. иқайдигаша дар ватсап шумо менависен. касе конкретни харидоре бо адени сурат бардан сурух сиё короче як дунё. аниш расветка дора яма ёки бай дора фақат фасоношон ҳар хеле. иниё фасоношон ҳар хеле духтарако. мана хулос бо дар ватсап шумо менависен адени сурат мепартен тоқа духтарако. ба даҷа фатачо ҳастай ки нархошон ила бор пеша нархшон нишон теш пеша нархш 370 сомона. нигоҳ кунед чихи бабочка дора аҷоибот фасонак. ҳозир чанде снимаеше 250 сомон 370 сомона фатача духтаро. снимаеше бо дигарошам нишон теда. нигоҳ кунед. ишам аҷоибот хушрӯак фатачай нархшам
ҳамаш як нархози ина духтаро чизе ки мебинед нархошон як хеле размерушон ҳаст, расветкошон ҳаст, сафед сиё кабузар короче ҷада ҳама расветкаш ҳаст. мешабин чихе фасонаки сери размеруш ҳастай 200 чанд мебуд дига ҳамаш 250 сомон то 470 сомон фатачои дора духтаро 250 сомон кадагиян ишам аммо якум нишон додагия бавай бабочка доша бабочкаш снимаешай шабин аҷоибот фасон 250 сомон бар духтаро фатача диден ҳамин расветкоша нишон сенда мана аниш абадокчик дорад ирам аҷоиб хушуд 250 сомони ба расветкош аста буна сиё духтаро зардаш отлично выцветный шампунь вырастался. Розовый чай цветы. И на дохтара коз будет расцветка, что мы еще не цветим. И на ее сап сафед дохтара. Досаду 50 сомон размеры колонам дора дохтара коз. нархи пешина 420 сомон ҳозир боша духтаро 250 сомони фаттачои духтаро як кабути осмони сирхам нишон чен ина духтаро ин фаттачои сирхабдин чиқа хушурате 250 сомони ёкам тартаги бор мондаги ва иштай хали ховка дайхи гирим пух мешаваде мана духтарако ам сирхшон нишон сирха нишон дема у сирх охирон дигаре байни кабутам нишон розовый ку по баш кабутам нишон чен дайҷа духтарако сумка чо ҳастан баъд болиштаку кати чи матрасашона барои коляска матрас ина духтара фатай размери калон 250 сомони 450 сомон пеш будаги номра нишон тен ина размери калон духтаро барои духтарако ки золочка шидан мехоҳад нигоҳ кунед ин аҷоибот хушрӯй 250 сомон нак абадок дорам ба духтарако нигоҳ кунед ё барои коляска чанд сомонаи 120 сомони духтарони кадомеш ки маъқулай матрастаро барои коляска барои автокресла духтаро барои чанд чай хулоса ина кабинет чиха хушро болишта кишкати духтарако ям 120 сомон матрасчик курпачача да барои рӯзаи гармӣ да ҳавлӣ да хона мондан 120 сомона ина расветкош барои гудакора хӯрок додан чанд намудаш ҳастай духтаро мана ин сумка чо чанд ҷан 50 сомон 70 будан духтаро ҳозир 50 сомони кадаги даҷа чанд намудаш ҳастай духтаро калисо кати будаш духтаро чанд сомон гуфте 100 сомон сумкаи калисидор кати духтарако арзон ямаям бошаға хулас инҷида бо ҳастай духтариу бачаги ҳар намуд бо ватсапшон нависен адени сурат мепартоям духтаро мукупайникоро нишона духтарако бода инҷа доико ҳастай ирам аҷоибот хушро ҳам размери калон майда дора беаҷа нишончам ина духтарако мики маус дорад бо мики маус ниш бо духтараке платяча на кадомеш махлуа скриншот када дар ватсапи савдогар партоем дуекача хулоса ни киртача шабден чиха хушро ниш духтараки ирам аҷоибот хушро дуекача шортикча шати мана ғалти человек паук кадомеш мақлуа скрин када ҳатман дар рақамҳои савдогар партем маълумоти бештара амҷа мегирем нархи пешна 400 сомон ҳозир хеле арзон кадагиам духтарако
духтарако дуйка чара бинен чихе фасонай нархи пешина 500 сомония я бо пеш наршоншончо кучуда буд 500 сомон нархи пешина ҳози 250 сомон подростковый барои духтарако дуйка расветкош ҳастай бухай размерошон ҳам ҳастай сифоиши сайдурге дар ватсап нависем бо адени сурат фарқта вайшам меган размерошон ни дуйкам аҷоибот хушрӯакай нигоҳ кунед ин брук шалвари дора иш чанд сомон нархи пешина 450 сомон ҳози 250 сомон ҳози як баробар арзон духтаро 250 сомоnie хай буда иҷа вибр калон намашорчико ай 100 сомон сар мешавад то 150 ҳам хеле нархошон ҳастад бигем 200 сомон нархи пешина ҳози 100 сомон ай духтарако летни костюмакошон ҳаст духтарако нигоҳ кунен аҷоибот хушрӯ чорни свет бо зард астаи духтаро барои духтаракои калон ям аҷоибот качество байнего 150 сомон будай нархошон духтаро нархи ҳозира нархи пешина 300 сомон будаги духтарако не ҷинсако кати вая часпидаги нархи пояниш юбкачай 200 сомон нархи пешинашай ҳози духтаро аксия қати 100 сомон кадагиян на касе успед кад марҳамат када давида када бихарин дастапка катия духтаро борот хонада савдо мешавам духтарако ини костюмча бинен 360 сомон нархи пешинаша юбка кати костюмчашай пуша гардонед диден ҳози 150 сомон кадагиай ишам аҷоиб фасонакай размерош ҳаст духтарако 350 сомона дуекачара 150 сомон кадагиай ишам аҷоибот хушурак нигоҳ кунед тоза пахтаги бори туйцай духтаракои дуекачора бинен чихе хушрӯ 100 сомонак нигоҳ кунед пахтаги айне хеле бевайшам нишон додани нигоҳ пахтаги тоза папинак борне 260 сомон нархи пешинаи духтаро на расветкоша нишон метем размершон сар баша ай моҳа месар мешад на ина духтарако ай 6 моҳ то 1 сола 2 солара размер ҳаст 100 сомонак ишам 100 сомоне духтарако бурукое ки леон меша пахтаги нигоҳ кунед яҷоибот хушрӯи бачагиай 220 буда 220 сомон будаги духтаро нархи пешина ҳози 150 сомон кадагиян нозбоҷида расветкакош ҳаста нишон метиҳам бинед на подростковый 100 сомони инош духтарако ёш дуйка куртаву ва яй футболкачаш духтарако ягон чизрам нишон додам дуйка чарбинед чихе хушрак хабеяк нархи пешина 220 сомон нархи ҳозира чанд сомон канда поян фурове 280 пешина нархиш буда ҳозира 150 сомон кадагиян духтаракони дуйка чарбинед чихе хушрӯ нархи пешина 300 сомон ҳози 150 сомон кадагия ҷинса катини куртачаи бодничаш манафас сонак айрам низ духтарако дастафка дора ягон та дигар нишон тем буҷа дароз шава духтаракони туникачоя бинен нархи пешина 180 сомон нархи ҳозира 100 сомони размерош ҳаст ниш бо сумкача дора хайш тоқаҳай размерошам ҳаст неҷоз 9 солаша нишон додагӣ духтарако баҷада купайлико ҳастай на бачаги шортикакош 80 сомони ё 150 сомон будаги ҳози 100 сомон кадагия мана духтаро купайликча сезони обози купайлик беҳар чизи лозимие